ассалому алайкум духтарои азиз, занои меҳрубони Тоҷикистон. Ман шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумо ҳозир якта кор тавсия медиҳам, ки худамам дар ҳамин кор, дар ҳамин ширкат як муддате аст кор мекунам. Аллакай оликомо нагирифтем, ин як қисмати камаш мебошад. боварӣ ҳосил кардем, ки ширкати нағз аст. баъд ба дигарони хоҳам тавсия диҳам. Ширкати Атомӣ аст, бисёри шумо шунидагӣ ҳастед дӯстои азиз. дар ин ширкат расход масрафи беҳуда намекунед, бо пули кам метавонед бизнеси нағз созед. барои чи якум шаҳрвандия ман нишон додам, барои чи ки бисёриҳо бовар намекунанд ки занои тоҷики мо метавонанд кор кунанд. Тоҷикистон аллакай дар номри як истодааст ва наздики кушода мешавад. бовар кунед ки ин як қисмати ками пули мо ҳаст. метавонед пулои калон кор кунед. аллакай занои тоҷики мо дар рӯйхати миллионерҳо қисмати зиёдашон аллакай дохил шудааст, ки ҳоло дар тоҷикистон кушода шудагӣ нест. шумо ҳоли фурсат доред. биёед ҳамроҳи мо дар командаи мо Атоми Таҷикистон якҷоя шуда кор кунем ва бо кӯмаки ҳамдигар ба қуллаҳои баланд расем.